нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. Видеои имрӯзаи мо оид ба маҳдудиятҳоро аз Федератсияи Россия бардоштан, махсусан баҳри муҳоҷирони меҳнатии корӣ дар ҳудуди Россия. Яъне ки муовини шаҳрдори Москав дар ин бора якчанд суханронӣ кард. Айни ҳол мо нусхаша мехонем ва баъдан суҳбати худмона идома медиҳем. Бо диққат гӯш кунед. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Минакси дил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум Неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. Бардошташавии маҳдудиятҳо барои вуруди муҳоҷирон ба Москав аз вазъи сабукии беморӣ вобаста аст. Муовини шаҳрдори Москав дар умури сиёсати иқтисодӣ ва моликияту замин. ӯ таъкид намуд ки барои таъмини он иншооте ки сахт ба нерӯҳои корӣ ниёз дорад, тартиби муайяни қабули қарорҳо амал мекунад. Аз ҷумла барои ҳалли ин мушкил дар Ӯзбекистон маркази муҳоҷират ифтитоҳ шуда, дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар назар аст. Ин марказҳои муҳоҷират барои ҷалби коргарон бар асоси дархости корфармоён аз Русия фаъолият хоҳанд кард. Муовини шаҳрдори Москав таъкид намуд ки марказҳои мазкур заруранд. Ҷониби Россия аллакай медонад ки вориди қаламрави кишвар шудааст. яъне ки дар давлатҳои Осиёи марказӣ Федератсияи Россия тасмим гирифтагиае ки маркази муҳоҷират ифтитоҳ кунанд, кушода кунанд. Аввалан якумин шуда дар ҷумҳурии Ӯзбекистон маркази муҳоҷират кушода шуд ва дар назар аст ки рӯзҳои наздик дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ кушода мешавад. Ва кушодашавии маркази муҳоҷират баҳри он мебошад ки аз Федератсияи Россия бо ин маркази муҳоҷират дар давлатҳои кушодакардашон ҳамкориҳо мекунанд ва дар ҳар куҷое ки коргар лозим мебошад ба ҳамин марказҳои муҳоҷират муроҷиат мекунанд. баъдан аз ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки аз Ӯзбекистон ҷалб мекунанд муҳоҷирора барои ба Россия рафтан ва дар биноҳои иншоотӣ кору фаъолият кардан ва чандин мушкилиҳои дигаршона ин маркази муҳоҷират метавонад ки осон кунад. Аз ҷумла оиди ҳуҷҷатгузориҳо омадагие ки агар дар ҳолате ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам кушода шавад, ҳатто дар назар аст ки аз ҳаминҷа пеш аз сафар кардан ҳуҷҷатгузориҳое ки дар Россия лозим аст тахт карда шаванд. бародарони азиз, замин биди як камтарак маълумот мо ба шумо расондаем маълумотҳо ва мегзарем акнун ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунед ва ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. ҳасан нависад, Сорбон ҷавоб бите. Меган дар моҳи май боз аэропортҳо маҳкам мешаванд. Ҳамин рост бошад ё ки дурӯғ ай? бародари азиз, мутаассифона ин гап ягон асос надорад, ҳоли аниқ нестай ва мо маълумот ҳам надорем, чунки дар ҳоли кушода кардан барои маҳкамшавиш ҳоли ягон шигуфтагӣ нестам. Аҳтам навистай, билети арзон ай куҷо ёфт мешавад? Мутаассифона ай ягон ҷо ёфт намешавад, чунки дар ҳама шаҳрҳои ями қарордоштаи авиакассаҳо билетҳо бо нархи гарон ба фурӯш баровардагӣ ҳастанд. нархи билет дар хуҷандам, дар душанберам, дар кулобам, дар ҳама ҷо қиматай айни ҳол. Муслиҳиддӣ нависад, салом алайкум ака, ма ба наздикии Душанбе рафтаним, боз баргашта ба Россия омадан метавонам ё ин ки депорт мекунанд? Илтимос ба саволи ма ҷавоб диҳед. барои диққататон миннатдор. агар ти ягон қонуншиканӣ накарда бошӣ, тира депортатсия намекунанд ва дар ҳоле ки ҷумҳурии Тоҷикистон омадиву парвозҳо барқарор бошанд то дами рафтанта, албатта ки боз метавонӣ бозгашт кунӣ ба Россия. Ҳунар ТВ нависад, салом алайкум бародар, ин рейсҳои чартери қатъиам одамо билет харидорӣ карда рафта истоданд без основания, уже рафтан одамо. Илтимос ҳамира аниқ карда як видео мекардӣ бо хуб мешуд.
ма дар ин бора дар видеои 2 рӯз ё ки 3 рӯз пешинам суҳбат кардам, гуфтам ки ба рейсҳои чартерӣ бе ягон асос рафта истодан, вале нархи чипта хеле гарон мебошад. ё ки аз Хуҷанд мегӯянд ки парвозҳо нестай, ё аз Қурған парвозҳо нестай, лекин чандин нафарҳо аллакай ба Федератсияи Россия дохил шиданд бо тавассути ҳавопаймо аз фурудгоҳи Хуҷанд мисол ё ки аз фурудгоҳи Кӯлоб ба Федератсияи Россия. Неки нархи билет қимат аст. Сомон Умаров нависад: салом алейкум акай Сорумон. Ҳозир дар аэропорти Хуҷанд билет мефурӯшанд. Хуҷанд Красноярск. Албатта ҳамун фурудгоҳ мерай муроҷиат мекунӣ, маълумот метиҳад. Валиев Бахтовар нависад: брат, рута сиян накун. Билет реклама карди, ягон каса наомадаи сай $300 итари утари гуфти, ҳамаш шайтонияи гапол. охи ман намедонам ки ба инами твори одамои бесаводи, бефаҳмиши, паст мафкура чӣ сухан бугум, дигар чӣ тавон бугум. пад яхеле дай ҳайвона бадтарай фаҳмиши ақл рафтортон. Ман дар видеом гуфтагиам аввалан ки ман $300 гуфтагӣ нестам, рутати сиё кадай $349 гуфтагиам билета ки нархи анамун ширкатҳое ки айни ҳол парвоз кардасиян, директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин қадар нарха пешниҳод кардагия ба ширкатҳо ки аз ин зиёд фурӯхта нашавад. Лекин бо ма қайд кардаги ҳастам ки $349 дар ягон ҷо нест, аз 7000-8000 болоай билет. пад ма дига намедонам тра чӣ бугум. охи Солиев нависад: безор кад ями реклама дил ма гирифт. хай дилта гирифта бошад, тамошо накард, отписаться кард канали ман. барои рекламара бас кадан бугӯй, ман рекламара бас кадани нестам. Ҳайдар нависад: ассалому алейкум бародар. Дар бораи никоҳи хештаборӣ ягон гап чапи нав ҳастай дар қонун? Амира камтар мефаҳмондӣ. мутаассифона ягон хабарҳои нав ё ки ягон тағйиротҳои нав нестай оиди кодекси оила, махсусан барои никоҳи хештаборӣ. чиқале ки дар ҳамин кодекси оила пештар дар моддаш қайд кардагӣ буданд ки никоҳ байни хешовандони наздик маънай ва то айни ҳол ҳамухе истодагиай. Олимҷон Муъминов нависад: нормальни гапа бугӯ, оҳан причом. ин дар бораи ин гуфтагие ки дар ҳамин навор ман оиди роҳи оҳан дар Федератсияи Россия гап задагим ва гуфтагим ки ҳукумати Россия тасмим гирифтагие ки ҷаримабандиша доир ба ронандаҳое ки итоат намекунанд дар роҳи оҳан гузаштанашона зиёд мекунанд. яъне пештар дар Россия барои итоат накардани қоидаҳои роҳ дар ҳолати гузаштан аз назди роҳи оҳан 1000 рубл ҷарима мекарданд ва айни ҳол ҳамира 5000 рубл мекунанд. ва ман оиди ҳамин гап задам, ин ба ҳамин хотир гуфтае ки нормальни гапа бугӯ, оҳан причом. иҷа оҳан, роҳи оҳан ба ҳамин хотири ман гуфтам ки мақсад аз қонуни нав ҳамин бародарое ки дар Россия қарор доранд огоҳ бошанд ва бохабар бошанд то ба вайрон кардани қоидаҳои роҳ дучор нашаванд, роҳ натиҳанд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дига дошта бошед, дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои нав.